ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен тинҷан. Ирӯз 23 августи соли 2023 дар навори ҳамирӯза дорем бачаҳои азиз. Фақат Opel Astra F, як дута Mercedes сечка мондагием, ваз 21099, ваз 2115, як донага ваз Priora ва дигар мошина баҳри шумои тамошо кунед. Адуши чанд қариб метавонед лайкора монен ва ҳамин канали мо подписатсия кунед. Подписатсия хонави замини квартирау техника аппарат офису дошта бошен, равонаш кунен. Дар ду канал рекламаш мекунем, фурӯхта метавонед бачаҳои азиз. Фақат адуши дастгирӣ кунед. дар комментария нависем ба шумо аз кадом марка ҳамин мошино лозимаи мо ҳамонро зиёдтар ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем. адуши дастгирӣ кунед бачаҳои азиз. чанд қариб метавонед комментария кунед, лайкора фаромӯш накунед. мо бошам эълон аз сар мекунем бачаҳои азиз. ба ҳамаи шумо тамошои бихорағат. якум мошини фурӯшӣ бардор азиз, Opel Astra F қабул кардем дар шаҳри Туз бо нархи 20000 сомонӣ. солаш 1994. дута рақам мондем барои шумо. маромад занг занед, касе мехара. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Москва. объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика, сӯзишвориш бензин газ дар кузови универсални. дар рақам мондем. бо арзон мешавад. ҳуҷҷатош то моҳи ноябр 4 та баллони 80%, срош на сум дакора бар мефурӯшем мега. харидори аниқ занг зана, бо ягон сум муомила мекунем. бачаҳои азиз, мошин просто ҳолаташ хубай мега, сум даркора. касоне ки мехарем маромад занг занед. аз номи канали мо занг занед, бо ягон сум арзон мешавад. дуюм мошини фурӯши дӯстон азиз, боз як дона Opel равон кардан бо нархи 45000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб. дута рақам мондем барои муроҷиат кардан. объем моториш 1.8 литр, сӯзишвориш бензин газ. коробкаш автоматика. дар ҳамаи ҷош мега ҷавоб метаҳем. полни мошини 100%. ҳуҷҷатош то январ, хадавои 100%. фақат як одам бошад ки мошина ҳай кана мега. нархаш 45000 бо арзон мешавад. ҳолаташ хубай, баллонош 100%, документош 100%. ҳама ҷоша ҷавоб мегем. хадавоишам 100%. ҳолати мошин просто тенҷ бада. касе ки мехара дар ду рақам занг занед. аз номи канали мо иншоалло бо ягон сум скидка ҳам мешавад бачаҳои азиз. объем мотор 1.8 литр, 4 та баллони 100%. документошам хулоса ҳама тарафа қонун қоида карда. чанд қариб мега таъриф кунем меарзад. маромад харидоро занг занед, мошина рафта бихаред. сеюм мошини фурӯшӣ дӯстон азиз, Mercedes Benz V190 қабул кардем бо нархи 17000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. солаш 1989. рақамҳои соҳиби ҳамин мошин 9599966. маромад кунед, занг занед. объем мотор 2, коробка механика, сӯзишвориш дизел. мошин камтар кор дора мега, не ки просто на хадвай. камтар муомила дора, зиёд не. мақсад арзон мешавад, зиёд ба не. срош на пул дар кор бифурӯшем. баллонош 75-80%. дар 100 километр 6.5-7 литр расход дора. ҳуҷҷатош то моҳи феврали 2024. состояниш хубай, пусидагӣ надора. моториш камтар кор дора, не ки заводид мешава мерава. на хаду, аккумулятор 80%. ният кардем мега ки ягон мотори сечка монем, мутаассифона ки маблағ камӣ кард. маромад кунед, занг занед, мошин дар душанбе бачаҳои азиз. касе ки лайк намонда, лайкора адуши монен, дағаш тамошо кунед. мошини чоруми фурӯшӣ дӯстон азиз, Opel Astra F солои 1997 қабул кардем дар душанбе бо нархи 38000 сомонӣ. дӯстон азиз, акай бобоҷон соҳиби ҳамин Opel Astra F, маромад кунед, занг занед. дар рақамҳои рӯи экранда сӯзишвориш бензин газ дар кузови хэтчбек. хай свеша десен чихелай. ҳамун краска радной хчай, 4 та баллони 80%. хоб документ дора. моторшам вазъиятш бад нестай. даруниш кушоди хушрӯ аст. зенёшам то зака бачаҳои азиз. коробка педалаш механика, состояниш зурай. ягон дард надора. харидори аниқ занг занед, бо ягон сум муомила мекунем. бачаҳои азиз, нафаре ки хостем ки Opel Astra F монем, дар ҳамин навор 5-6 та мондагием. интихоб кунед, рафта якша бихарем бачаҳои азиз. ҳолаташон хубай. мошинои вайронаву пусидагиро қабул намекунем. ҳама каса тамошо кунед, беҳтарин мошина барои шумо. панҷум эълони ирӯза, Opel Astra F боз қабул кардем солои 96 дар Хуҷанд бо нархи 28000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузови хэтчбек. ҳолаташ хубай, краскаш
краска хиша алиш каргинеса абиё мато 1 литр. мошин состояниеш меган на ходвай. Коробка механика дар ҳолати хуб. Техосмотри 1 соли дига дора. Мошин на ходва. Харидор аниқ занг зада савдо дар пеши мошинай. Срочно фурӯхта мешавад. Не ки касе ки намехара беҳуда нороҳат накунед бача азиз. маромат кинен. ҳамин рақамҳои рекламда занг занен, рафта мошин ки маъқул шид, рафта харидорӣ кунед бача азиз. мошини фурӯшии шашм Opel Astra F солои 92 қабул кардем дар ваҳдат бо нархи 25000 сомонӣ. бача азиз, хотири ҳамин Opel-о як лайк шава, беҳтарин кор мешавад. дар комментария ба пеш нависен. аз ҳаматон розием. Акай Абдулло соҳиби ҳамин Opel Astra F 34 бензин газ дар кузови хечбек, абиё мотори 1.6, коробка механика, краска нав кадагай. мошина краскаша нав кадан бачаҳо. документош 12 моҳ дига дора. балонои қафо беуай пеш навай. маромат занг занед. эълони ҳафтуми рӯза дӯстон азиз. Opel Astra H солои 2007 қабул кардем дар душанбе бо нархи 50000 сомонӣ. 34 дизел. дар кузови универсални краскаша бинен чихел тенҷ бадай, дырнаш тозай, кушоди хушрусдениёш навай, 4 та балони 80%. документ дора, ҳуҷҷат дора. хоб масъалаи моторшам камдӣ надора. абиё моторш 1.9, коробка механика, балонош дар ҳолати кория, аккумуляторш навай, ходовоиш нав. просто мошин тенҷ бадай мега, я одам боша мега, мошина бихара ҳайката бигарда бача азиз. маромат кинен, дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда занг занен, рафта харидорӣ кинен. мошини навбатӣ дӯстон азиз, касоне ки дар комментария хоҳиш кардем ки Opel Zafira ба навор гирем, аз рӯи комментария барои шумо мондем солои 2007 дар Конибодон бо нархи 50000 сомонӣ. 24 дизел бача азиз. абиё мотори 1.9, коробка механика, ягон камбудӣ надора. мултирол. хоб мошин понли кнопка, балонош дар ҳолати корияй, ходовоиш просто тенҷ бадай мега, документош ҳамаш 100%, моторош гизалай бадай, аккумуляторшам тенҷай мега. хай мошин ҳамин қа мешава, касе мехара пушаймон намешава. маромат кинен, дар ҳамин рақамҳои экрамда занг занен, боз рафта харидорӣ кунед бача азиз. мошини навбатӣ ВАЗ 2115 солои 2003 қабул кардем дар душанбе бо нархи 20000 сомонӣ. 24 танҳо бензини холӣ, газ задагӣ нестай мега. ҳолаташ хубай, дар кузови седан, моторш 1.6, пробегаш 150. мошин мега кам гаштагай, коробка механика, тонировкаш 5 моҳа, ҳуҷҷаташ 5 моҳа. понли губковат кагай, системаи музикаш тенҷ бадай, фаро понли гизалай бад, аккумуляторш пачкай, дататрезаш электропакет мега, чихоли поликош навай, хулоса краскаш нав. занг занен, нашоти нарх навош мега, боз гап мезанен, тонировка дора. ҳолаташ хубай баша азиз. агар шумо ҳам хонаву мошини замини квартиру дошта бошед, агар дар WhatsApp равонаш кинем бача азиз, дар ду канал реклама мекунем, ба зудӣ фурӯхта метем. фақат адуши дастгирӣ кинен, як та лайка намонда бошед, монен беҳтарин кор мешавад. мошини навбатӣ дар аблошка ҳамин мошина мондем бача азиз, 8750 сомон. ВАЗ 21099, ҳолаташ хубай, дар душанбе. 34 танҳо гази холӣ, кузов седан, моторш 1.6, коробка баша механика. дар ҳолати хуб қарор дора мега, коробка 100%, системаи музика мехона, инжектор, ҳуҷҷатош бучидагай. срочно фурӯшай. маромат кинед бачаҳо азиз, мошин арзонай, касе мехара, ягон сумра аз худаш мекунен, ҳай кадан мегарден. солаш 2003. бардорае ки ВАЗ 21099 дар комментария хоҳиш карден, ина барои шумо мондем бачаҳо азиз. рафта мошина бихарен, айпишти корбори зиндагӣ бишем бачаҳо азиз. бардори азиз, як канали дига кушодагем, силкаш дар ҳамо комментария мондагем. аз ҳамаи шумо хоҳиш бачаҳо азиз, ҳама ҷоя просто як подписка камонен. аз ҳаматон розием бачаҳо азиз. мошини навбатӣ Toyota Camry солои 2013 қабул кардем дар душанбе бо нархи 132000 сомонӣ. бардорае ки Toyota Camry хостен, бо касоне ки ҳастанд дар комментария хоҳиш мекунанд ки мошинои камтари хеле састаяниш, хеле гизалай баъди вагония монен,
اینا برای شما موندیم 132,000 سومانی. 34 بنزین خالی، گاز زدگی نیست. در کوزوی سدن موتورش 2.5 لیتر، коробка автоматика. ماشین امریکانکای 3 ماه پیش میگه درآمدگی تولکسونده. راستماش شدگی коробка мотор 100% 4 دیسکای کمری 5 بالونش 9 задний камера میگه оригинал زدگی پوسیدگی نداره. ماشین حالتش خوبه. ماشین دیگری مرسدس بنز V201 سالوی 1996 قبول کردن در دوشنبه با نرخ 33,000 سومانی. 34 دیزل در کوزوی سدن موتورش 1.7 коробкаش مکانیک ماشین میگه یگان جای تعریفی نداره 100% مرسدس خراب مرمت کنین. در رقمای 905 10 5000 زنگ زنین رفته ماشین خرید کنین. نگاه کنین چقدر ماشین تو ضعیف فسانی خوش روه. پروست ماشین میگه میگیری های میکنی میگیره اپشی کوربور زندگی میشه. خریدارای مرسدس مرمت کنین زنگ زنین بخرین. در کامنتر نویسین کدام نام ماشین را مونیم همونا رو با نوار میگیریم براشون پیشنهاد میکنیم عزیز. ما از روی کامنتر از زیادتر ماشین پیشنهاد میکنیم عزیز. ماشین نوبتی بچه عزیز واز پریورا میسی هر وقته در کامنتر بچه خواهش میکنم مونیم ما در هر یک نوار پریورا را میمونیم بچه عزیز. در دوشنبه با نرخ 38,000 سومانی. 34 تنها بنزین خالی، کوزوف سدن، گاز زدگی نیست، موتورش 1.6 коробка مکانیکا در حالت خوب قرار داره فروخته میشه. میگه تنیروفکا 11 ماهه، حجتش 7 ماهه علیش میشه. یگون ماشین سستینش با گیزلای باشه، مثلا استرا اش، خب اوپل خچبک خیلی ماشین باشه. اگر میگه وارنتی علیش هم داره. مرمت کنین کسانی که میخرین، کسانی که علیش میکنین در رقمای روی اکران زنگ زنین رفته ماشین خریداری کنین بچه عزیز. از ما رکلام بهر شما فقط دستگیری کنین. باقی در امان خدا باشین. خدا همتون نگهدار باشه. لایک را نموشید مونین. ویدیوی بعد را انتظار شوین. بهترین نوارا برای شما بچه عزیز.